наврӯз яке аз ҷашнҳои миллии мардуми ниёгони мо ба ҳисоб рафта дорои таърихи ҳазорсола мебошад. дар таъриху фарҳанги мардуми ориёӣ ҳеҷ як анъана ва расму оине чун ҷашни хуҷастапай ва фархундаи наврӯз азизу арҷуманд ва кӯҳантар нест. наврӯз пайвангари насли имрӯз бо расму оин, арзишҳои эстетикӣ, меҳру садоқат ва анъанаҳои ниёгон мебошад. ҷашни наврӯз аз қадимтарин ва бузургтарин идҳои мардуми эронитабор буда умри дарози беш аз 6000 сола дорад. тавре ки аз номи он бармеояд, наврӯз рӯзи нав маънӣ дошта дар аввали соли нави хуршедӣ ба истиқболи соли нав барпо мешавад. наврӯз ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози корҳои кишоварзӣ ва боғдорӣ, айёми баробаршавии шабу рӯз дар баҳор мебошад. наврӯз ҷашнест ки тамоми олами табиатро зинда менамояд ва деҳқонон дар ин моҳ ба кишт кардан оғоз мекунанд. мувофиқи сарчашмаҳои таърихӣ, наврӯзро дар аввали моҳи фарвардият ки бо солшумории имрӯза ба моҳи мард рост меояд ҷашн мегиранд. наврӯз қадимтарин, зеботарин ва мардумитарин иди дунё аст. онро дар тамоми дунё эътироф мекунанд, арҷ мегузоранд, чунки бо омадани наврӯз на танҳо дунё, балки табъу хоҳишу зиндагии мардум дигар мешавад. ва наврӯз иди мардумитарин аст, барои он ки тамоми суннатҳои мардумии мо ба наврӯз вобастагӣ доранд. наврӯзиян ва дар ягон гӯшаи дунё дигар мисли тоҷикистон наврӯзро бо ин қадар зебоӣ, бо ин шаҳомат ва ин тавр мутантан истиқбол намегиранд. бибинед, агар имрӯз ҳамин хел таҳқиқот гузаронем бибинем, дар ҳамаи хонадони тоҷикон аз моҳи феврал шурӯъ карда суманак мехобонанд. базми суманакпазӣ мешавад, куфтани суманак, пухтани суманак, ҳамаи инҳо як маросиме ҳастанд ки вобаста ба ин маросимҳо мо рақсу сурӯъҳои бисёр ҷаззобу зебо дорем. ва хусусияти аз ҳама умдатарин наврӯз аст ки дар рӯзҳои наврӯз худованд дунёро офаридааст. яъне анам хислати халоқияти наврӯз низ вобастагӣ дорад ба ҳамин ривояти таърихӣ. гузашта аз ин мо мебинем ки наврӯзро дар тӯли таърих ба наврӯз ҳар гуна муносибат карданд, ҷое ӯро манъ карданд, ҷое барои ривоҷи ёфтани анъанаҳои наврӯзӣ, суннатҳои наврӯзӣ, сурудҳо, маросимҳои наврӯзӣ мусоидат карданд. дар фарорасии ин ид шабу рӯз баробар мешавад ва ана ҳамон анъанаҳое ки моро мепайванданд бо анъанаҳои ориёиҳо, бо замони мавҷудияти ориёиҳо дар маросимҳои наврӯзӣ дида мешаванд. дар таърихи 18 феврали соли 2010 дар ҷаласаи 64-уми Ансамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид таҳти фасли 49 ки унвони фарҳанги ҷаҳониро дорад, қадномаи рӯзи ҷаҳонишавии Наврӯз ба тавсиб расид. он ба пешниҳоди кишварҳои Тоҷикистон, Эрон, Афғонистон, Озарбойҷон, Қазоқистон, Қирғизистон, Туркия ва Туркманистон мавриди баррасӣ қарор ёфтааст. дар қаднома гуфта мешавад ки ҳамасола дар тамоми ҷаҳон 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии Наврӯз таҷлил гардад. аз тариқи ҷашни Наврӯз роҷеъ ба таърихи пайдоишу баргузории ин ҷашни кӯҳанбунёд дар сарчашмаҳои таърихию адабӣ ва бадеӣ маълумоти зиёде зикр гардидааст ки донишмандони тоҷику эронӣ ва хориҷӣ дар асоси онҳо мақолаву рисолаҳои арзишманд таълиф намуданд. вақте ки наврӯз мегӯем ва таърихи наврӯзро мебинем ки 6-7 сол аст, яъне шаклгирии забони модарии мо аз рӯзҳои пайдоиши наврӯз пайдо шудааст ки аллакай худи ҳамин ид сирф номи тоҷикӣ дорад ва аз ду калима нав ва рӯз иборат аст. барои ҳамин мо комилан ҳақ дорем ки бо ин ид ифтихор кунем. ҳамеша
дар тарғиби он ҳисса гузорем, чӣ тавре ки мақомоти олии кишвари мо бо сарвараи президенти мамлакат имом Алӣ Раҳмон пешниҳод карданд ва дар созмони милал ва ЮНЕСКО қарор қабул кард ки наврӯз дар тамоми дунё ҷашн гирифта шавад. Яъне ана ҳамон хусусияти умуми башарӣ будани худро то ҷои наврӯз гум карда ва имрӯз ба таври қонунӣ онро боз ба даст овард ва ин мояи ифтихори ҳар кадоми мо аст ва ман аз фурсат истифода бурда ҳамаи мардумони шарифи вилоятро ва кишварро бо фарорасии наврӯзи дилафрӯз табрику таҳният мегӯям ва мехоҳам ки ин наврӯз ва ин наврӯзи баҳор, ин зебоиҳо ҳама ҳамеша дар тӯли сол ҳамроҳи онҳо бошанд ва анамихел ободу зебо бошанд мардум ва ҳамеша нияту орзуу амали нек дошта бошанд. дар бораи пайдоиши ҷашни наврӯз дар байни оламиён ва таърихшиносони қадиму муосир фикрҳои зиёде ба чашм мерасад. наврӯз ҷашнест ки аз замонҳои хеле қадим ба мо боқӣ мондааст. ба ғайр аз наврӯз мо ягон ҷашнро ин қадар бошукӯҳ ва шаҳомати зиёд ҷашн намегирем. наврӯз ҷашнест ки тамоми пиру барноро бо як рӯзи хуш меоварад ва дар давраи ҷашнгирии он мардум муттаҳид мешаванд, аз аҳволи якдигар хабардор шуда онро бо тантана ҷашн мегиранд. наврӯз ҷашни қадимтарин ва зеботарини мардуми ориёӣ ба ҳисоб меравад ки таи солҳои охир ҷашни ниёгон мақоми ҷаҳониро пайдо намуда барои мардуми кӯҳантамаддуни тоҷик ин ҷашнро ҳамчун рӯзи нав, зиндагии нав, рӯзи шодиву нишод, бахшоиши гуноҳҳо истиқбол мегиранд.